Салом тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Умедворам ки сиҳату саломат ҳастед. Ин бардаку ифлосият дида натарсед. Ин видео 2-3 моҳ пешина видеои ремонти хона аз Тоҷикистон, хонаи падару модар. Ҳамин хел интернет тоҷикистонанда суст ки видеоя вақташ ба загрузид карда намешавад, монда мебуравад. Бинам ки галереяанда истодааст, ҳамин хел монаму аз болош гап занам, он саволое ки шумо додитон комментария ва ҷавоб гӯям ё ягон чиза фаҳмонам. Гуфтам ин хоная ҳамин хел 3 моҳ пеш ремонт кардим, парда харидим, овардим, задим. Инҷа люстраю ҳамин хел чизҳош мондагӣ. Ва баъд беринаша ҳамин дарвозахонаин беринаша мехел пойнашанги мехел акрошкаш вай шудагӣ буд. Акрошка мегӯянд ба фикрам ина номаша. Шкатурка рехтагӣ буд. Ҳамине қати додаром шуштагӣ будим. Рӯзҳои ғанимат, рӯзҳои тобистон офтобӣ буд. Ҳар як рӯзи мо ғанимат. Ҳамин рӯзҳо дилам аллакай гум зада истодааст. Хулас ки дар бораи билет бисёриҳо пурсиданд, чунки ман дар видеои пештара гуфтаи будам ки аэропорт ба билета нархаша фаҳмида мерафтим, билет мехарем, мебуравим гуфта. Тамошобинон, билет ба ҳама шаҳр ҳар хел, нархи самолёт стабил не. Пеш масалан 2000, 5000, 16000 ба мехаридим. То пандемия ҳама шаҳрҳо қариб як хел буд. Ҳозир як хел не. Масалан мо Сургутба мепарем. Асаш Нижневартовск ба мо рафтанам дар кор, лекин Нижневартовск ба рейс нест ҳозир. Пеш буд 1 моҳ ба 2 бор, ҳозир нест. Сургутба рейси тоҷикӣ ҳаст, рейси российский ҳаст. Рейси тоҷикӣ 5000 сомон, дуртараш багирид агар, наздиктараш ба 2 ҳафтава масалан наздикаш багирид 5550 сомон. И рейси тоҷикӣ нағзаш ҳамин ки барои кӯдако 50% мегирад то 12 солая. Лекин бисёр задержка мешавад, ҳатто 1 ҳафтава задержка шудааст. Рейси русӣ бошад, задержка намешавад, питаниҳош нағз, ҳама чизаш нағз, вақташ ба мепарад, лекин нархашам ҳамин хел, кӯдакова 75% мегирад. Кӯдакдор бошӣ зиён мешавад. Мо ҳамин ба ваи рейси тоҷикива гирифтим, хай аз пешонӣ илоим задержка нашавад, 5550 сомон. Обши гӯем 11200 сомонми, ҳамин хел шуд, 11200 сомон шуд. Шаҳри Тюменба нархҳо арзонтар. Шаҳри Тюменба 3200 сомон, 3700 сомон, анами хел. Россиявиам 3500 сомон, 3800, 3000 сомон. Ами хел вай ба Москва. Москва гӯм арзонтар, Тюменба арзонтар. Лекин имина ҳама шаҳри қимат, ин ба фикрам Сургут, барое ки мо ва ҳамин Сургут лозим. Мо метавонистим вай када парим, пересадка када, лекин кӯдако ки азоб мешавам гуфта рост вай ба гирифтим. Чи ва Сургут ба прямои гирифтим. Аунҷа шавҳарам мебиён, мошинки гиро мебраванд. Ягон саволотон бо мондагӣ бошад, агар комментария ҳатман нависед, ҷавоб мегардонам. Агар ҷавоб гардонда натонам, видеова ҷавоб метиҳам, дуру дароз бошад. Ва ин видео аллакай боз баъди чанд моҳаш, ман аввал ҳамин хел до ремонт гирифтагӣ будам, сони после мекардагӣ будам. Нашуд аз хотирам фаромӯш шуд. Чанд бор Ангремба, яъне Ӯзбекистонба рафтим, ҳамин хел аюдам буромда бурафт ту ёки байдоки. Ин хонае ки ҳамин ремонт кардим. Инҷа ва асосан меҳмонхонаю чи ман фақат клиентоя ҳаминҷа ва қабул мекардам барои нарашвени ресницы вай оформление бровей, мехи қошчинию, қошкраскаю, миҷачаспонӣ ҳамаш ҳаминҷа ва буд. Клиентоям охир меҳмон ку. Ҳамин просто пеши дарвозахонанда будам, маба удобно буд ҳаминҷа ва. Чува торик, барое ки свет нест, уже ограничение сар шудагӣ, ҳамин ба светча дар гиронам гӯм свет нест.
шахсое ки тоҷикистонда зиндагӣ мекунанд медонанд, аллакай бисёр асосан ҷойи қишлоқ аст, ветча куштосиян. Шаба нею фақат рӯз ба ё то обеда, ё то бегоҳа, ҳамин хел ҳар хел под настроение. Ва Муроҷону Ясмин ҳайрон ки чува свет нест, чунки инҳо иққадарам намефаҳмад чува свет мемурад рӯзба. Молодец. Мо вақте ки Россия омдим, хона рафта сразу Ясмин ки Муроҷона велосипедша овардим. Манам хел ҳайкада мегардад ҳардуш. Бегонӣ шуд, буромда ҳай мекунад. Ясмин! Авваланда ҳардушам наметавонист ҳайкада. Муроҷон ва ихелак ду балонаю, а Ясмин манаин се балона ҳардушам Муроҷон буду. Ва якча Ясмин ба додда. Мобайни ду се рӯз ба ёд гирифт ба фикрам. Аллакай чанд бор вайрон када шуд, чанд бор тағош дуруст када омад. Ҳозир манаинам педалош ғалти даст бинам. Молодец, Ясмин. Мо хурмо кани омдим қати Ясмин. Ясмин зеходоси? Я бо нишонте? Ясмин хурмо хӯрдост. ҳоли сахт пухтагӣ не, манам хел сали захча шудагӣ даже кавуд. Нагӯед. Инҷа як шиноси додарам аз Исфара омда амин аз боғи миллию амон боғҳои сомғоранда будагӣ ва олӯи тирамоҳа чиндааст барои ҳамин бизнес хариду фурӯш. Додарам мошинаш ки бурдамон, мова мехел ду пакет додан. Ҳамина ҳозир шушта кӯдако ки хӯрим гуфтосим. Ин олӯи тирамоҳа ҷудо ҳам бомазза, туруш не, мехел ширин. тамошобинон, олӯям маззаш ба гап нест. Дар ҳамин ҷо влога ба охир мерасонам. Хайр дар паноҳи худо бошед. Раҳмат ки моро тамошо кардед, лайк мондед, подписатсия кардед.